Салом ба ҳама бародаро, ин канали АЧОИБ ТВ аст. Ростига би видеоро ман як бор дар канал пафта будум, ба ёдтон боша агар. Неки аз сабабе ки ҳамун якчанд секунд видеои ҳамун закинга мисол овардаги будум дар видеом. ҳамун сабаб дар ҳамин видео жалб омадаги буд, ҳамин видеоро удалит карда будум. Неки баъзе бародарон навиштанд ки ҳамун видеот куҷо шуд, мо мисол хулоса ки ҳамун видео урок буд. Бисёр одамо мисол гуфтанд ки мо ҳамун видео дар кора ки мо рӯи ҳамун мисол монтаже буфаҳмем ягон чишам хел ва бо ба хотире ки ҳамин контент гум нашава, ҳамин видео гум нашава, оянда мисол бо одамои надидаги бибинанд, як бор дига хостам ки ҳамин видеоро дар каналам партам. Видеои пешинам аз сабабе ки жалб омадаги буд, ман удалит кардум. Партнёркаи ман жалба чикр накардаги буд, ба хотире ки ман удалит кардум ки вақте удалит намекардам прямой эфир маҳкам шидаги буд. Ба хотири ҳамин прямой эфир карда бутон муфта видеоро удалит карда будум. Як бор дига касе да маҳқула лайка биҷиқа, иншаллоҳ оянда видеоурокҳоро бисёртар мекунем. Фақат ҳозирашта корбор камтар бисёртар. Бахшиш бародаро, видеои ояндаро иҷдод кунен, лайка биҷиқен, комментария бинависен. Салом ба ҳама, ин канали АЧОИБ ТВ аст. Имрӯз тарзи съёмка ва монтаж намудани видеои необични видеороликҳои закинга дидаги бошен. Ба ҳамин видеороликҳои необични дар байни мардум машҳур шидагиҳои барои намуди видеоро монтаж кардани ягон программа, ягон эффект, ягон чиёи гӯем профессионалӣ дар кор нест. Любой намуд программа кати монтаж карда мешавад, любой намуд программае ки ба ҳамун видеоро монтаж мекунанд, ҳатто дар телефон, дар компютер, чӣ намуд программае ки ба видео монтаж мекунад, кадра бурида мешавад, ба ҳамун программа ин намуди видеоро монтаж карда мешавад. Неки чӣ хеле ки ман дар видеои гузашта гап зада будум, барои ҳамин видеоро сабт кардан барои се чизро бояд аҳамият бидем. Якум, камерат наҷунба, дар болои штатив ёки дар болои ягон чӣ боша, камера дар вақти съёмка наҷунба. Ва дуюм освещение, барои як намуд ролик ду кадр съёмка мекунӣ, дар ҳамин ду кадр бояд освещение як хел боша, рӯшанӣ як хел боша ки кадри якум аз дуюм фарқ карда нашава. Ва сеюм, якум либос кати як кадр съёмка мекунӣ, ай ҳамун ҷод намеҷунбӣ, либоса рафта дар дига ҷо пӯшида, бо айсар биёи мисол бо дуюм кадра бигирӣ, агар ҳамун ҷое ки рост истодагӣ ҳамун ҷо алиш шава, кадри якум ай дуюм фарқ кунад, аллакай идам камтар реал набудагиш гум мешавад. Барои ҳамин ҳамин се чиза ҳатман аҳамият биден. Хоб ма бози дар вақти монтаж шумода мефаҳмонум нишон метавонам. Хоб, барои ин намуд видеоро монтаж кардан фарқ надора ӯ кадом намуд программае, любой намуд программае ки монтаж мекунӣ ба ҳамон мешава. Хоб, ира чӣ хел мекунем? Хоб, як бор тамошо кунем видеоро. Хоб, як бор дастша мекаша, футболка алиш мешава. Хоб, ира ду намуд, ҳамин намуд гӯем штатива наҷумонда, ҳамин намуд видеоро ду кадр, ҳамин видео ду кадр съёмка мекунӣ. Як бор ба як либос, як либос кати, якум либос, шам дуюм либос. Неки ҳамин вақте ки ҳамин ҷое ки мисол дастша мекаша, мисол айнамҷа кадра мебурем, ҳаминҷа кадра мебурем, удалит мекунем ва кадри дуюмам ай ҳамунҷаш мебурем ва дар қафои мемони. И гӯем ай ҳамаму кори
осонтарин дар ҳамин монтаж аст. Ягон кори қиин нест. Не ки дар вақти сёмка кардан дар камера дар болои штатив ё ки дар болои ягон чӣ боша, штоби вообще наҷунба, ду кадрам хел сёмка мекунем, ҳамон ҷои даркорӣ мебурем. اون نیزامید نمیشود. این هم خیلی ویدیوی اینترس نمیشود. این بود موضوع امروزه ما. اگر ویدیو معقول شده باشه حتما لایک مونین، در کانال подписаться کنین. انشالله در آینده ویدیو رولیک‌ها را بسیار میکنیم برای که ما در یوتیوب کار نو سر کردگیم. یگان سوال باشه در کامنتار نویسین. خیر در پناه خدا باشید.